Алейкум, бардору, аксияра бераҳмаш, бардору. Ин айфонои гизала гизала овардагим. Ина айфон 16, пачка пачка, нархошон 3,5 ҳазори аксия кардем. Ин айфон 14 Pro Max 16 зунан, нархошон 1400 сомон. Айфон 14 Pro Max мегирӣ, айфон 15 Pro Max мегирӣ, 1400, 1500 аксия кардем то соли навира, бардор. Ина айфона бераҳмаш, бардор. Айфон 16 ина де камера, вспышка дора, нархаш 3500 сомон. Бо плюс ҳам магазин якайспун ҳамиш хуба ки дар Қирғанай аксия кадаге то соли навира. Айфон любой намуд час, оригинал мегирӣ, Ветнам мегирӣ, Текно мегирӣ, Ҷегно мегирӣ, любой ха телефон дорем, бардора. Алишида фақат Қирған би кадомтон, бардоро, нигоҳ кунем. Бардори ғариб, телефони Хонор дорӣ, Ҷинго дорӣ, Редми дорӣ, маъқулут нест, ина биё болои сумте, маъқули дил телефон там гибра. Ина Қирғана магазин якай спон аксия каге то соли навира, бардор. Успеть кунем, бием гирем. Ина айфона бераҳмаш, ина пачка пачка 3,5 ҳазор, ина 1,5 ҳазор, ина, бардор, 1400 сум. Любой расцветкош ҳаст, ина пачка пачка. Алиш фурат, алиш болои сум, любой кора мекунем. Телефони кӯҳна дорӣ, беу дорӣ, на биё бите, телефони пачка пачка биги. Любой наму телефона магазин акай спон Қирған дадора. Бо хубиш дами ки аксия кадаги, хубиш дами ки телефонш ҳамаш растамошка кадаги. Телефоне беутона битем, болои сумта телефони пачка пачка бигем. Рейна любой наму телефоно аст, бардоро. Магазини мо то соати 11 шава кор мекунам, то соати 11 шава, бардоро, кор мекунам. Бардоро, марҳамат. Любой наму телефон оригинал дорум, Ветнам дорум, Таиланд дорум, Хитой мегири, Дубай мегири, любой наму час, бардоро. Ина кадомтон мехарем, 25 шаҳр на вилояти Хатлон доставкаи пулай. Магазини мо то соати 11 шава кор мекунам, бардоро. Ина, бардоро, бин, марҳамат.